рӯзи Сурайё ба назди қозӣ омада мегӯяд: 2 сол пеш бо шавҳарам никоҳ баста будем. Анакрун ман мехоҳам, ки аз шавҳарам талоқамро гирам. қозӣ пурсид: сабаби талаби талоқат дар чист? шавҳарам ба хона ҳама вақт дер меояд. аз ин сабаб дар хона ҳар рӯз ҷанҷол. қозӣ бо ҳайрат боз пурсид: сабаб танҳо дар ин аст? бале, ман ба ин камбудии шавҳарам дигар тоқате надорам. қозӣ гуфт: талоқатро гирифта медиҳам, вале як шарт дорам. хона баргард ва нони калони болаззат тайёр карда ба наздам ор. вале вақти нон мепазӣ аз хона чизе нагир. обу орду намакро аз ҳамсояҳо пурс ва ҳатман сабабашро фаҳмон. Сурайё ба хона баргашт ва зуд ба тайёр кардани нон омода шуд. дари хонаи ҳамсояш Марьямро тақ-тақ карда аз вай як коса орд талабид. Марьям аз хоҳиши Сурайё ҳайрон шуда пурсид: оё дар ҳавлиятон қудуқ надоштен? Сурайё: албатта қудуқ дорем, вале аз шавҳарам шикоят карда назди қозӣ рафтам. бигзор шавҳарам талоқамро бидиҳад гуфтам. қозӣ ба ман амр кард, ки ба ӯ нон пасам, вале аз хона чизе нагирам. Марьям баъди шунидани ин суханҳо дерин оҳ кашид. эх Сурайё, агар ту чӣ гуна будани шавҳари маро медонистӣ? гӯё он аз шавҳари худ шикоят кард. баъд Сурайё бо Марьям хайрухуш карду дари ҳамсояи дигараш Осиёро тақ-тақ карда аз ӯ як қошуқ намак талабид. ҳамагӣ як қошуқ? дар хонатон намак тамом шуд, Сурайё? ҳайрон шуд Осиё. Сурайё ба Осиё низ нақл кард, ки аз шавҳараш шикоят карда назди қозӣ рафт. Осиё то тамом шудани сухани Сурайё интизор нашуду зуд гапи онро бурида ба шикояти шавҳари худ гузашт. Сурайё дари чанд ҳамсояшро тақ-тақ карда бошад, ҳамаи онҳо аз рафтори шавҳарони худ шикоят мекарданд. дар охир Сурайё нонро пухта ба назди қозӣ омад ва бо чунин суханҳо нонро ба қозӣ супорид. ба то ҳазор раҳмат, қозӣ. ин нонро ба оилат истеъмол кун, вале зинҳор маро аз шавҳарам ҷудо накун. қозӣ бо табассум пурсид: чаро? оё ту аз камбудии шавҳарат шикоят надоштӣ? ман фаҳмидам, ки шавҳарам беҳтарин будааст. рӯзи марди бадахлоқ донишмандро дар назди мардум бо ҳақоратҳои қабеҳ дашном кард. бо тамоми овоз майзадаю дузу кофир гуфта дод мезад, вале бар ҷавоби ҳақорат донишманд фақат табассум карду дигар чизе нагуфт. ин манзараро аз дури ҷавони бо либосҳои қиматбаҳо мушоҳида мекард. вақти шахси бадахлоқ аз назди донишманд дур рафт, ҷавон наздик омад ва аз донишманд пурсон шуд: чаро ба он одами бадахлоқ иҷозат додӣ, ки туро ин қадар дашном занад? чаро ба ӯ ҷавобан чизе нагуфтӣ? донишманд бо табассум ҷавонро хоҳиш кард, ки аз пушташ равад. онҳо назди партовхона омаданд. донишманд аз партовхона як либоси чиркину нокораро гирифта ба дасти ҷавони либосҳои қиматбаҳо пушта дод ва инро пош гуфт: ҷавон бо хашм, ту девонаи магар? ман ин ахлотро намепӯшам. оё надида истоди ман либоси шоиста дорам? ана дидӣ, гуфт донишманд, ту нахости либоси ҷандаро дар танат бинӣ. ман низ нахостам суханҳои носазои он мардро ба худ лоиқ шуморам. аз ҳақоратҳои носазо хафа шудану ғазаб кардан баробари пӯшидани ҳамон либоси ҷанда аст.